салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародаро, хоҳаро, апо, мардуме ки савол медоданд бисёр вазъият чӣ хелае дар аэропорту, ба аэропорт бирем чӣ хелае, ина дидена. Ҳамин видеоро барои шумо кардам ки бибинен вазъияти аэропорт чӣ хелае. қонунои ҳозира қатъӣ рӯайдӣ мегӯянд, анами одамое ки рӯайдиро наметавонанд, намефаҳманд, намедонанд барои чие, анам ба мераванд дар аэропорту хом мераванд автош қатъӣ. бародарое ки хоҳишманден сафар кардан ба автобус, ба ин хеле мошинои майда, ҳар ҳафта сешанбе ҷумъа мебироем Москва, душанбе Москва. марамат занг занем, муроҷиат кунем, нархошам дастраса иншааллоҳ. баъд хубиш ҳамие ки раҳда иншааллоҳ ки бепричина шуморо намегардонанд, байни хеле кову шуру проверка нестай.